салом ба ҳама бародаро подписчикои канали Androtouch. ҳоло ки видеоро оғоз накардаем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр аз канали худ удалит кардани вирусҳо, яъне номи вирусҳо спам мебошад, яъне удалит карданашро нишон медиҳам. пеш аз ҳама ман спамро ба шумо фаҳмонам чӣ хел дар канал пайдо мешавад. вақте ки мисол шумо ягон видеои нав дар каналатон пахш кардед, дар он видео одамон комментарие мемонанд ва баъзеҳо дар он ҷо силки каналшонро мемонанд ки яъне дастгирӣ кунед гуфта, ва метавонад ҳамон комментариеҳо дар видеои шумо спам шавад ва дар канал мегузарад спамҳо. ман ҳамин тавр ба шумо удалит кардани спамҳоро нишон медиҳам. То охири видеоро тамошо кунед. мо рафтем. аввал мо медароем ба ягон браузер, мо хромро истифода мебарем, медароем ба дохили программа. вақте ки ба программа дохил шудед, дар ин ҷо аз полни версии сайт ба YouTube медароед, яъне ҳамин тавр ба YouTube метароед аз полни версии сайт, ва дар ин ҷо видеоҳои пашти шумо ва дар ин ҷо комментариҳо мебарояд. шумо бояд аввал аз ин ҷо каме калон карда дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаед, як тараф сабшество нависта шудааст, дар ҳамин ҷо сабшество ҳаст, дар болои ҳамин пахш мекунед. ва аввал дар ин ҷо ҳаме комментариҳо мебарояд ва каме калон мекунем. мо дар ин ҷо чӣ тавре ки диди сода дар боло спам нависта шудааст, яъне мо дар канал 17 то спам дорем, яъне ҳамин 17 то комментариҳое ки 17 комментарие мондаганд, ҳамон комментариҳо барои мо дар канали мо спам шудааст ва шумо барои удалит кардани ин бояд дар болои спам яво пахш кунед. каме мунтазир мешавем ва дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаед спамҳо баромад, яъне ҳамин комментариҳо барои мо дар канали мо спам шудааст ва мо ҳамин комментариҳоро удалит карданашро нишон медиҳам, яъне ҳамин комментариҳо дар канали шумо спам аст, удалит карданашро нишон медиҳам ва аз ин ҷо каме калон мекунем ва дар ин ҷо чӣ тавре ки диди соед значоки удалит ва дар ин ҷо байрақча ҳаст, дар болои ҳамин байрақча пахш мекунед як бор. ва дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодед, дар ин ҷо пожаловатсия, яъне заблокировать ползавител навист. мо дуюмангиш заблокироватро пахш мекунем. вақте ки комментариҳоро заблокировать кардед, бародаро, дар ин ҷо комментария удалит мешавад ва дар ин ҷо шумо бо метавонед дар ин значоки удалит пахш кунед дар болои значок, ва ҳамин тавр метавонед шумо ҳамаи комментариҳоро, танҳо баъзе комментариҳо мешавад ки дар ин ҷо ҳамаи комментариҳое ки дар видеои шумо мемонанд, ҳамаи онҳо спам намешавад. баъзе аз онҳо, баъзе силкаҳои канал, ҳамаи силкаҳои каналро ки мемонанд дар шумо спам мешавад. хай бародаро, бо ҳамин видео ба охир мерасад. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.